می اومدیم یکون تا گرینی رایلی که می پروندیم در یکون تا بوی میدادیم میرفتیم در همون باتل ما مقصد نامردی دیدیم بس که بدنام شده نسل شاهدی مردمی در عصر باتل رفت باتل در شنپس و پلی کرد شنپس هم در باتل بریدم شا باید ما همونجا لوبوی خیلی میشیدم خب همین باتلی نوی که جنون خودش کامودی کلون آیا مثال تو چخه میگیری ویدیو کامera که تراسیون که گسته خیلی پاستافکایی که در تگش میقپاشه خیلی همون هر دوش باتل میمونی نمیشه کو سلام علیکم بینندگان گرامی سلام علیکم подписчикои реп портал ва касое ки моро тамошо мекунанд инаки барномаи пурсиш бо ҳамроҳи Резон аки Резон салом алейкум чекоросос хуб омадед сразу мегум савол ҷавоб дар бигзарем тага сразу ая саволе ки ҳайрон мешавад акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред шумо ё ин ки қадатон паст аст мехоҳед қади худро баланд кунед ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо дастсафка дар шаҳри москва ва питер муддати 24 соат барои дигар шаҳрҳои давлати русия дастсафка 3 рӯз мебошад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад хоҳиш мекунем айти ки дар бораи якум дар бораи треки хонаи камбағал маълумот биде ки чӣ хел навишта шуда ва кадом ситуатсияда буде ки ту навиштӣ ва ӯ қадар дароз текста ва охир беҳтарин пешниҳодш кардӣ баъри тамошобино гӯшкунандау касе гӯш накардаи бародару ҳамҷа стоп кунен я вклади навҳои кунен хонаи камбағал Резон бизанен гӯш кунен трека ҳаловат барем ва дарш плей кунен барномаро тамошо кунен дар борааш маълумот медиҳа ки чӣ гуна шидаи трек Роман барои саволу ҳама шакилра дар ёдам нестай хеле чӣ буда не ки як моменте шид ки як одамеро дидем мақсад беҳад доро буд бой буд не ки қатимон я намуде гавзад хел кардем ки ягон ҳамсин кунад ҳамин чиза ма гуфтам ки ягон кор мекунем я идея ба дастарам ки ман ҳамин темаро беҳад хоксорона хоб дачи беҳад хоксорона газад ва гуфтем ки амира идея мекунем ягон чӣ мақсад ҳамин план буд ки ман дар ягон ҷои репам амир чиза хуш мекунам ки ин чиз хуш набуд ин чиз худаш реп зинда кард ҳамин агар хонаи камбағал аҳамият дода бош ки гуфтем ҳоҷи сара бардор гуфт не навдаи сермева хамидатара ҳамин калимааш ҳамин ҷумла давед бошад навдаи сермева хамидатара баъд мисол мешақати я одаме гап мезане ки меган забони дизғар дар рӯза ҳамраҳи мавтане ки зур гав мезанад зури бад гав мезанад мо одамеро дидем ки ягон чиз дар зиндагӣ кам нест зиёдӣ дора кам небуд яке ҳам хеле гап зад ки хоксоронада баъд ҳамин трека уже ба навистанда дуромадам якумайра айдем куплетиш навистагим кам айдем куплетиш навистагим бароз дигар қати ами диҷей шем қати шитагем дар студия ва гуфтам биё ягон минус ки мара вдахнавид ки ҳамин трек ма бихонам ҳамин дем куплетиш камтариш навистагӣ буд ва шиштем қатиш хай ҷонканӣ кардем десер рӯз омадем хеле баъдои кор дар студия ҷонканӣ кардем ҳамин минуси хонаи камбағала ним кола тайёр кардем ба ма трека нависанда гузаштем полни трека навистам полни трек се куплетчи бо гирифтем переход кардем ҳамин трек зинда шида ҳамин рафтори хоксоронаи одами доро метавонем ақаллан якчанд мисраш овози бихонем бас ки бадном шидаи насл шоҳиди мардами да аср бин ирӯз нусқа баробар ба асл озодиву озод нестай нафасат мебинӣ мардиву номардира ай ҳама чӣ бохабар дар маркази меваи хомата начин ай дарахт фардо давомчата намепазӣ بهتره آخه حفظه گوش خیسه نیسته گرم نیست که وقتا می ندار ریپ زور ما ایرا یک سیبور گوش کردگیم با فکرم هم کجای ماشین قطعی می رفتیم اکای فاروق قطعی اکای فاروق میمونده گوش کنیم میبود گوش میکنیم می رفتیم مثل میمانیم سپافتور وقتا ریپ زور های بچه کو سوید توی ما برای چی یک برای همه ریپ سر کردم برای که در
ҳақиқат арзанда реп барои гӯш кардан 30 бор, 40 бор, 50 бор, 60 бор, 100 бор беҳтарин акад. Саломат боши. Ана мегзарем ба дигар саволое ки то имрӯза ҷамъ шавия. Барои чӣ резон инқадар вақт мақсад як кӯшиш кард, пешравӣ кард, батл рафт, батлда шинапса ухелӣ кард, ҳеҷ бовариам надошт. Ки нест шид ба ҳамун моментҳои будан ки вақте кати ҳами шинапс батл кардем, шинапс ама дар батл баридем ша моментҳои будан ки мисол ма ҳамун момент бояд меқапидем репа мисол тезтар буд прогресс мерафтам. Не ки ма иси ҷои корум буд ҳами репа мисол ма ҷои кор боло намедонам репа. Кор ай мақсад и кор чизе аст ки зиндагии мара пеш мебарад. Агар реп ба дараҷае шава ки даромади мара ай ҷои корум зиёд кунад ку ман корум спокойно мепартам айда мереп мешам. яъне кору вақт дар худаш зиёдтар буд ки шумо кора қаблена репа тавом реп мисол реп то ҳозира дар худ надагия мисол ма ягон чи дар худ надорум ай реп барои чӣ хайр чида мекунем марам ҳамин кора мекунам завқ дорум ҳамин чида мефурам чизе ки дар дил дорум бугум дигаро буфаҳманд ба ягон мисол цели бадхоҳӣ нестай ба ягон цели чи нести санъатай мисол яра гуфта намеша ки ман ай рӯи хулиганӣ реп мехонам ай рӯи репа барои кайфи худам мехонам хеле гап неста репа просто намехонем чизе ки мо истеъдоде ки мо дорем мисол личнама чизе ки навистам мефурам ки ба дигар кас барасонам ша гапнесака раҳмат. Сабаб дар чӣ буд ки шинап савхе тайёрии нақд кард бриденем не ки дар лерик бой додем сабабам дар чӣ буд ягон кам буд ё буд ягон проблема ё таговор буд ягон смисоз гирифт ягон таговор буд не лерик хай додарай медонӣ ки кадом соло як мақсад ягон хай таговор набуда просто худат не ай ҳамун лигое ки пеш мегзарондем ку чӣ буд меомадем ягон та гарени лига мепарондем дар ягон та бой медодем мерафтем айвай да пас на самом деле охирис меби ягон та гарени мезанем мебини та май дар умад баъди худи нидатсинид шкади задад рафт айрӯи нидатсинид меша айрӯи ки баъд вақте ки хати лерик батл буд медонӣ ман чӣ хеле чӣ буд дар хона тӯй буд умуман вақти батл тайёркунӣ набуд омадаем амихел лерик падар кашидем як бор дигар бо қатиш кардам бо буридамшку бо дудем бор батл кардагиан қатиш акли ванш не просто бо ғалтидем амихел жеребиёв када гуфтам бе яки карат бизанам та дафа бридша эштя гап нешага ана сабаби паридани ай батлери солада чӣ мебинӣ хай мағлуб шидан нами охирони 2019 буд ку хати ювен батл кардем хай ювна задем не акай шоди шинапса парондем хати карлеон ғалдем хати карлеон ма мағлуб шидам мисол сабаб шуда чӣ мебинӣ аки ма ҳами хеле тайёр кардаги будам ки ҳамира ки бояд ма ҳамҷа лӯбои хеғолиб мешидам лӯбои хеғолиб мешидам аки ман наметонам ози мебинам бачаҳо чӣ хеле ира қабул мекунанд дар ҳамун батл ма мақсад номардӣ дидагим яъне ай тарафи ки яъне ай тарафи саперник ма ай тарафи мисол карлеон медонӣ чӣ хеле ма дар дил ягон чӣ противш надорум гап бароим ка мегӯм ки якум раунд якум сар кард ҳарчи гуфт вақте ки ман сар кардам карлеон хафа шид барои чӣ барое ки намедонам барое ки ман бояд вай даги гапро намегуфтум не ки вай пешаи ман мара гуфта буд ай номардиш дар куҷо пайдо мешав мақсад ки то штута мағлуб шидӣ мақсад медонӣ чӣ хеле ҳами ту батла тайёр мекунӣ ту факт мекунӣ чӣ мекунӣ ин чизҳоро ба назар намегиранд бо ту мегӣ майли я тараф то минусҳоро авторски кардаги овардаги будем
ягон минус интернет набуд набуд нигоҳ кардаа ка мисол номардӣ хеле меша вақте вай хон навбати агар тара бачакои хезеб перебиват мекардан номардӣ буд мақсад ё студио агар ки ти нағз мехондӣ ва карлион безеб студио да карлион медодан мақсад ба нағз хондани ти тара сенида мекардан и уже номардӣ ай навози амҷа номардиш чиша ай тара перебиват кардан тара студио ягон бачаҳои мақсад бачаҳои хезебу мухлисошон номардӣ накардаки мақсад номардӣ хеле нашида медонӣ чӣ хеле шид чизе ки ма бурдум нидатси нид шид фаҳмидӣ гарени нидатси ай тарафи студио яъне ай тарафи студио мақсад хай бо инҷа гап чап гарени калони кадом студио будам студио элн буд не элн набуд не акай ҳақназар буд акай слим буд шуяно мешиносам назми муосир мақсад ки шумо батла биридагиане не ки давододагиан мақсад ки ма ҳамхелӣ ма барои химама агар батла тайёр кунам мисол қатъи любой кас батл мекунам батла мисол тайёр кунам дили май худам пурай қатъи любой батлер қатъи дили май худам пурай ин ҳози батл гуфтан на бачо гуфтан бихай батл кунем ин ҳози гуфт ки биё батл дамон табнаисе худ гуфтам бародарам дил мондагӣ ам чи яъне да батл исол иштирок намекунӣ бо номардӣ меша охир бо миёй охирида бо мизананд та мақсад ягон хеле баҳона студио профессор эмай мантелианоай ва ки буд як каси дигар ки якай шаҳриёр бисту ки слим боварӣ неста ёдам профессор мантелиано слим медонӣ чӣ хеле гап дар боварӣ ваё нестае ҳамин раҳеда ки рафти пешбоя хурдӣ дига дар он раҳ намерӣ раҳи роста мегирӣ дига смелӯжӣ мақсад ки пешбоя дидан кайфи паридуже гарани кайфи паридага дига намефурам батл росту гап ҳозир клип карда истем як треки хеле лирика клип карда истем мушиқӣ карочи ком канал да мебурад дар канали ҷадид медиа бародаро фаромӯш накунед мухлисои акои ризон интизор бошед ва соли навбатӣ хеле батли як ба як агар муна мебуред намедонам хеле лига ё батли ҳисоб нева як ба як хаяка ягон мисол батлери дастҳои чи хоб ба ҷои нави ки мисол мебинед қай ҷонон батл мекардед охи ман ҷонон қатъи мисол максимум берун ай кадр берун ай чи максимум просто чақчақ мекунӣ чи мекунӣ қатъи ҷонон мея видео кадагиндагӣ ё кака ба ҷои нави ки мисол мебинед яъне ту нави ки мисол мебинед яъне ман нави ки мисол мебинам қатъи ҷонон батл мекардед ромад савоб не намекардед баъди шеда чӣ мебинӣ ки намекунед охир нигоҳ када ҷонон ая ҷонон роли хича дорад амичи мисол ту чихе мегирӣ видеокамерае ки тира сёнка гестай қатъи паставкае ки дар тагиш меқапаша қатъи ҳамо ҳар душа батл мемонӣ намешава ку видеокамерара қатъи видеокамера батл мемонӣ хайр агар ки 6 кас хезе мебудӣ визифи нави ка қабул мекардед 6 ба 1 6 каси хезе мебудим 6 ба 1 қабул мекардед не сабаб чӣ ба вақте ки мисол та худа дар чиро боварӣ дорӣ мисол метавонӣ як ҷангере ки бири худ тоқа бизанӣ қатъи 5 кас дигара мегирӣ яъне кори кадаи авлод то хезе 20 нито ба гуфтишон қабул кардагиан 6 ба 1 нави ки қабул кардам нави ки 6 ба 1 визифшон дод ва қабул кардам хаяк и кори ваёяй хайр ба фикри шумо мақсад фикри ма дар ин бора хатоя чӣ ба мақсад ма дар ҳамо хезе 20 бачаҳое ҳастанд ки дар батл калон шидагианд батла хеле мехӯранд мепартоянд лично мисол ина ма сад агар батл кунам чӣ кунам ман лирикам хай ма ба ҳам лириким старатсам мекунам ки ҳами хеле кунам ки ҳами батла мисол чӣ хеле ки мегӯям ай нигер кам нашава мисол чӣ хеле ки хезе каҷ мекунам батла ман ҳам хеле каҷ мекунам ҳами батли охирони ман падлибои условия буда каҷ буд факт буд ҳама чӣ буд хоб номардирам буд просто бачаҳо метонистанд ки мисол ҳамун 6 ба 1 хай дига як ба якш кунанд бачаҳо ҳар як талант доранд хай намедонам 6 ба 1 барое ки регл даяре пеш мега
шашбаяк возишидай мода чибаишка намедона қадри авлода ва фикр рост мегам мақсад бада короче ол бинда агом дасемо паспорт бигзарай батл бигзара боям каскам бо шашбаяк визишо мета ё не меги дига шашбаяк қабул мекунам бачаҳо гап нест хуб нақшаҳои шумо дар оянда ғайри батл фаҳмидем ки батла намекунем мақсад ғайри батл ҳами мақсад ҳами студияи ҷадидон рекордсда кор ҳар рӯз кора ҷои кор мерай ҷои кор мегарди миёй мақсад вақтое ки холӣ мемонӣ ҳозир хайна диҷешемай хизмат омадагия хатиш кор кадестем ягон чизи навигарӣ ки намегем як клип сёмка кадестем барои мақсад клипи хелайда ошиқи барои бигем аудитория ошиқи клипи хеле 15 секундтаам каданиш нестем клипа рафтем сёмкаша где тами просто як кадре ки ҳам дабайн камтар эпизод дора ҳамроҳ ай саатҳои 5-6 бегаҳ то саати 2 шава сёмка кардагем эпизоди киша хин бид сёмка серьёзно карданем шуда мақсад ки мегем ки ҳами клипи мора реперои тоҷик бояд барава бояд ай граница бирорем репа бояд ай хеле кунем ки мо метонем ҳамин чиза чи мо талантҳои зур дорем не ки хумон ҳамин чиза да хумон қадр намекунем барои меҳнат кадестем мақсад негем ни клипа бирорем пакашто диҷей шем ҳамин ҷай минусое ки ба дили май вай мекунам мисол вай хати кор кадестему ба проектҳо ай пеш ази вечеринка бо ина 24 саати ҳафти бега вечеринка дорум но вечеринкарам хат диҷей шем ҳаминҷа бохай бачаҳо меян меҳмонон реперо меян мақсад ва ё баромад мекунанд ҳайним хелули хоб трекои эронӣ чӣ мешавад трекои эронӣ шидан мегирад меброям мисолдаи мубайн ҷое ки мақсад клипа кадестем мақсад бо трекои хутуна кадестем та байнош мисол трекои эронӣ буромадан мегирад не трекое ки mp3 гуфтани mp3 медонӣ чихе по возможности мебинем агар ки мисол ман вақте биём ки треки mp3 сартим ку мисол ман кор мебиём оли айдами вечеринкаём вечеринкара мегзаронам айдами клип мешавам айдами клип да ҳами вақти холӣ ки шава мисол ту медонӣ ки ман трепа чӣ хеле тайёр мекунем ки минус ҳаст текста навистести уже ини хеле мисол мекунем сараш метем ягон чи неста просто вақт камтар тангтар хорошо хоб як репери беҳтарин тоҷикистон ба фикри шумо як батлер ва як свочик киҳоям ба фикри шумо ака мега ки братан ака ин мега ки репери беҳтарини тоҷикистон ай ҳамо аввал то ҳозира ма медони ай синфи даҳумгим репа гӯш кардана сар кардаги ма вообще репа намефаҳмидам неке шоирӣ мекардам шеърам агар менавистам хеле стили китобӣ мисол адабӣ менавистам ва вақте ки репа гӯш карданаша сар кардам ай ҳамо аввал то ҳозира барои ман легенда абада беҳтарин репери тоҷика хоб батлерои хумонон не ки да байни батлеро хеле определяция накардагим бустига ихе бигирем намедонам даже ва ман бисёр шахе баробар мебинам примерно ки писандтар ба шумо писандтар мақсад батла зуд тайёр мекардагишама хеле охи ду-се каса ман мисол бояд як хорошо ду-се каса хай нигоҳ кунам ман батлерое ки мисол мара ба батл якам батле ки мисол ман дидагим ай тоҷико кайф кардагим мисол беғарз бо миллионо кайф кардагим и райдери стёпа буд мисол ҳамо батлерое ки натури ҳамо вақт зури бат карда будам батла хай вайда гап нестаёдатада ана баъд бо ҳаму соло я хеле патсан метофтане ки батла зажигат мекард 0 грамм удам хеле реально талант доро бача удам гап неста ҳай в общем хеле биги ки мисол
батлеро ки батлои химон мисол батлерои зур дорем батломон батлои зур намешавад батла калон кунӣ батла дар залои калон кунӣ мисол хеле каляни бари хеле ҷода накунӣ агар мекунам батлои зур экрани калон мони пеши батлерда ки чи издиватсае дорад чи факте дорад қатиш меган шунидан кай бувад монанди дидан ҳам бага ҳам нишонтия батлои зур мешавад яъне райдер стёпа нограм интихоби шумо габе своч свочига ки медони чи хеле мариҷон ки ма дар ҳами моҳолате ки реп хондагим мисол ба вақтҳои охир ки мисол мен продвижение вагон чи кардагим репҳои мара единственӣ мансури абдуғафоров меганашав ҳамон мансур сводка мекуна ҳамон худаш запис мекуна баъд ҳами студияи ҷадидон рекордса мо гирифтагием агар дарак дошта бошӣ мисол дар ҳамон ҷа ҳамаи проектора мекунем сводчики ҳамон студия ҳамон штега мансур абдуғафоров баъд сводкаҳои ҳасан амзурай ман дикас ма мақсад сводкаҳои дикас ма дар маҳқулайда мақсад ё дагон гап надорум чӣ камолиҳо мебинед дар портали мо дар портали шумо рости гап як моҳи охираи ҳоли вообще ҳечи намебинам барое ки ҳам съёмкаи клипаи ҳам вечеринкаи ҳами хеле кам дуромадестам дар портали шумо хеле бигем камбудӣ آخه ما همه بطلی نوی که جمعون خودش کمبودی کلون آیا چه با؟ خیلی نوی دو قبول کرد خیلی دیدم اکوایی شد مقصد یکم یک کمبودی کلون داریم چی؟ بخال سرش نمای کن نه کی پروستا پریکال برای بخال و میبینه ویدیو را میگه اکا همیجا نامه را گفتی ништягай ма ҳамун саволое ки яъне ҳамун саволое метавонад ки хеле заблужденида медурояд ки одам баъд савола метанта меган саволи мантиқия хеле мести ҳайрон издиватса дорини зурай бахнума мақсад камбудӣ ман то ӯ дараҷа биноӣ нашидам ки мисол камбудиҳои шуморо бинам ки 18 нафари шумо чӣ советҳо метавонед дода барои портал корхона барои портал пешрафти реп барои корхона барои реперо барои ҳама чӣ советҳо метавонед дода корора ҳами мақсад сиёмкоӣ мешава ва барномаҳое ки мекунегу хеле камтар мақсад хеле барнома шидестай мисол мардум мебина бо ҳамира ягон хеле куне ки до совершенства вадиш куне яъне ки ҳар як коре ки мекунӣ мисол чӣ хеле метахидат дар худат я чӣ дорӣ ту як графикае дорӣ ки ту бояд кай видеота партоӣ бояд видеоти чӣ хеле бошад ҳамихелеста мисол барномаҳои дигар ҷора мебинем барномаҳои хумона мебинем барнома ҳаст мисол одамо иштирокчиҳо ҳама мисол чотки рафтестаю тарзи мисол сиёмкаш дига тарзи ҳамун дизайни ҳамунҷа декоратсия ё шон дига мисол барномаҳои хумонда ҳамин чӣ намерасад не барои яхелиш не ина нигоҳ ку братан агар чиста барои барномата бигири ҷо кунӣ бигири ҳамун дизайни худат маҳқула бикунӣ бо ба фикрам ки зур мешавад ба ҷои як камера се камера кор кунам беҳтарин гап нест ака фикри хитабро даҳ боши гуфтаистиан ки се камерага сиёмка кунед ду камерага сиёмка кунед гап нест ака азур амади бад охирон савол ба чӣ гуфтаниҳо ба мухлисои худ дорӣ чӣ интизор шаванайти марҳамат ва ба хайри хушк бародаро хоҳаро мисол касе ки ҳастай интизор шавен клипи нав сиёмкаш рафтестаёзӣ дар канали ҷадид медиа дар ютуб бизанед ҷадид медиа канали мо аявай чӣ клипе ки нави аймон мешавад дар ҳамон канал шумо метавонед тамошош кунед насиб боша то ҳами мобайнои моҳи меомада и клип мебирояд барое ки сиёмкаш камтар қиинтарай клипа калон кадестем мисол полукиноам хеле кадестем мешавад ки мақсад ҳамун мухлисорам ки бинан як кайф кунан ами чи 15 секунда нашавад барои камтар муҳлат шуда дертар мебирояд дар канали ҷадид медиа медуроед ба ҳазур тамошо мекунед
клип хати беҳрӯзай беҳрӯз бисёр зур хондаги припев шараем ҳофизӣ кадаги давай мақсад ошиқа интизор шаем бо кадоме ки ина вечеринка буфураша рӯзи 24 соати 19:00 марҳамат кунен вечеринка биёен колхози Россия дарвоза пеши доми навда пеши бешаи палангон тамом дигар ягон чи нест хитона эҳтиёт кунем ами касал пасал паноҳи худо зинда бош ака миннатдорем айта дар зиндагирам ва дар соҳаи репам дар корхонам дар ҳама ҷо муваффақият мехоҳем худо ва сарбаланд боши ака зинда боши ҳазор раҳмат ки ба ман иштирок кардед раҳмат барои файли кӯдагитон гап месакам